Ҳами ёш боша, камбағалам боша, ҳами самый главный ҳурматам куна, падару модара худма ҳурмат кунам. Ма да бас, ама да бои дар кор нест, ҳами самый главный худаш. Ёши камбағала интихоб мекардам, барои вай ки вай, ман чӣ гӯям, вая вай ба майлиш мегӯяд, тасдиқ мекунад ва қатъим ягон масъалада гав намезанад, ҷанг намекунад. Аз мобайни бои калонсол ва духтари ёши камбағал ман ҳар душа мегирифтам, барои он ки аз бояша пулаша истифода бурда, камбағалаша гирифта, зиндагӣ вая пеш мебурдам. Одами бой зиндагида дига, одами камбағал дига. Мақсад, одами камбағал зиндагиам мефаҳма, медона, ки ози ай хона шаварш қарк нарава, падар модарш раҳш намета, мефаҳмонаш. Камбағал мардум зиндагия хушрӯ мефаҳма. Мегӯям, чорта нонам биём, зиндагим хушрӯ бигзара, ё об мехӯрем, ё нон мехӯрем, зиндагим. Одами бой сума дидай, катагиш дар осмоне, мақсад, дига хеле гап мезанад, рафториш дига, ноҳурматӣ бисёр меша. Падару модарош намефаҳмонанд, ки мисол сум чизи дига, чирки дастаи, ҳама чизи дино гузаранда мерававу мақсад, зиндагӣ тасақабайсари ман хеле гузаштагие, ки мақсад, ман қатъия одамиам, я оилам сумдоран, чинам, хеле гузаштагӣ буда. Мақсад, айсарам гузашта, ки одами бой намешава. Аяма хубш, ба фикри ман, одами камбағал созае, ки чи зиндагӣ фаҳмай, мустаҳкам меқапа зиндагира, ҳам хеле. Ман, конечно, боям мегирам. Хай, ягон мошинча хара, ягон Рейндж Ровер хара, Лексус хара, тиама ман ҳамун занака мегирам. Я бы жил с двумя женами, и с богатой, и с бедной. Почему? Потому что богатая жена, она самодостаточна, имеет свои средства, и от меня ей ничего не нужно. А бедная жена, а бедную жену я бы сам содержал. Ёши камбағал, самый главный, аввал худ моро, баъд падару модарморо ҳурмат бикунад, ҳамин ҳурмат таваҷҷӯҳ биёра. Калонсол намешавад, хурд боша, ҳамғили худ мо, ё худ мо майда боша, ё ки ҳамғили худ мо боша. Калонсол охи не то, безебай, калонсол дар байни беста.